ҷойда ба як дадаш мондагӣ хойдагӣ нохойдаи ягон тами сарранги кадувай ба дами дарди сари ма мекунед. баъд чӣ қа фотошоп мекунед мара хати ҳар кас. яке хушрӯ омадаи сурат мезеба ма. И просто камтарак сари ранги харбиза дурусттарай хали то ба кадом худо вақтои да гора набучи ҳамара гора рай дасташ буҷмонам ба фикр милай сар қавдаги ҷумондагӣ сар давидагӣ шухид мекунам апай худованд бахти сфеду дида аллои меҳрубон ҳамта хушбахтед куна ки ҳаёт аз зиндагӣ калб гардӣ. нафароне ки дар ҳамхобагӣ азият мекашед аз сабаби ханакзадагӣ зиёд астад. ма ба шумо як маҳсулотеро тавсия метиҳем ки дар муддати кӯтоҳ ин мушкили шуморо ҳал мекунад. паҳлавон барои мардҳои аз 18 сола боло, яъне барои зандоро ҳастад. инро гирифта истифода бар дар ҳаққи бародаратон дуо мекунед. таҳвил яъне дастафка ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дорем. дар шаҳри душанбе бошад ройгон. барои инро дастрас кардан дар комментария ё паҳлавон нависен ё дар шапка профил рақамҳои ватсапи мо аст. तेरा यकीनी क्यों मैंने किया नहीं तुझसे रहा क्यों जुदा मुझ पे ये जिंदगी करती रही Come by, no need to scream. We take you sit down. Burajon уже кӯдаку арӯздор шиди ҳатто сағира ҳама як кашнуса мезана баъд дурӯғи қиёмата меге оли мошин мегирим итари мекуним тар мекуним базан мегирим оли чия чико мекуним 8 сол шид на мошин итай на туй ё сағира туй ка ҳамсифа ош гуфтисан ош ҳама мега ой зан биги пушаймон меши зан биги пушаймон меши анай мара мефурай ки дастаф янум пушаймоно бошум. Алло. Асомон чо кади? Ки ту? Ма Саиди ҳамкурс буд. ҳамкурс? Бача, ана арсин халос шин буд. Чӣ мегӯӣ? Созие бача фаҳмидим Россия даи. Вай пул нагӯӣ ки ҷошда блог мекунам тозӣ. Не. Аниқа? Ҳо. Ани гапи дигар. хай дигар со е ҳамкурс як савол тин. Майла бате. ҳамин номерои мана аз куҷо меоетон шумо? Бача фаҳмидим Россия даи номеро тамра кофтам наёфтам ай декани синфмон гирифтам ба. Даканаш кияе? Дакан не, декан. Декан аму калони баёму мактабом коллеҷомон охи? Ҳо намо. Аҳа фаҳмо. Дигар хай сози хуби саломатиё хубай хай зан задан даку хай зан зади майла ҳеҷ гап не. Сози дигар саломатиё хубай. Соз нестай билай рейтинг омадестай сум лозим наёфтестам билай. Раҷон дошта боши ягон 500 сума кай 600 сума кай паат омада. Началикомон омадак. ҳози занг мезанам та майла? Майла гап не ҷиддат мекунам. Майла. Хуб. Бия ман амина блок кунам. Блок кунӣ? А? Блок мекунам гуфти. Не тия нагуфтам. Аниқа? Не бача девонаи чӣ? Майла хай. Майла хоб ҷиддат мекунам занг зан. Фаҳмид гапама. блог мекунам. وقتی که زود روز داری بچه کلانی بچه‌م من امروز دیرجدینit budast. Ama بهترین تحفه این کتاب. من کتاب ددای بای ددای کامباغا. اینه گفته خون ما. رحمتوی کلان ددو یک 15 minut دام گیرم مالش می اکو دیرجدین گفته نمیازدگی. دوا اپی کو. میبخشید ددو بچه خوردی ساچی ددوش. ها ددو من امروز توی دیرجدینit budast. راستی که بگم توی همه چیزه تای. Hem böyle öyle kedemu. Mencada $4,000.
همون چیزی خدا به معقولی خار مالک بچه میونه دادو ایساق ایستون برومد امروز منه دیراجدینیم نه؟ اما 25 سالو شدم دادو ای تشکیلش کنه Pedro, praticamente il meglio di Santa Fe. акай омад тинҷай тарафҳои кӯҳистон омадӣ рости гап ҳамин набирам ҳаваси харсворӣ кард со ҳавас мехӯрд бобо як харм намехарӣ барои ҳамин харковӣ рафта будам баъд хар ёфтӣ наёфтӣ хуҷа ҷазир бовар кун нархи хар ҳамин хел қимате ки ай опел караванда нархи хар қимате нархи хар иқа қимат шидай шудича шинавидӣ нархи қимат шидааст қадр табадун ӯ хиёнатҳои кадагит ҳолиам аёдум набуромадестай да айни гушнагӣ мара партофтӣ рафтӣ виҷдонум азоду дестай гӯш кушерая шер буровардум барои ту маро партофтӣ саги бовафоям хести рафтӣ аз барам саг вафодор набудай эй кошак шағоле мебудак дар барам фаҳмидӣ манеша Бачаи қарақ худем бисёри баде. Нафаси шиқир, уверенность. Я хеле медурем мишкана мефаҳмам. Салом алейкум, хонагиам омадам. Гапу бе баҳона худа кад медони чӣ букунӣ варқасти ҳамин замона ҳарду бо ҳаме хела пардаме ҳолам бо ту ба ҳолам ҳарду ҳамдамем беданам ки балоӣ ай бачаҳои балоӣ ханда ва бозар бехарӣ бо нагӯй мегӯ молоӣ ҷун медонам ки балоӣ ай гузарои балоӣ амин кира бисёртар дӯст медорӣ мара ё чума рост шумо отма дашенаме ма рафтам गोरी गोरी कभी कभी कहीं कहीं चोरी चोरी गोरी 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 कभी कभी कहीं कहीं चोरी चोरी Neki tu bomek zalo. Daj.